дар қалби ағбаи душворгузари чормағзак бунёди нақби хатлон аз ҷумлаи дастовардҳои таърихии даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон мебошад ки бо ташаббуси бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор омадааст. корҳои сохтмонӣ дар нақби хатлон ва роҳҳои ба он пайвастшаванда дар доираи лоиҳаи таҷдиди роҳи мошингарди Душанбе-Кулма қитъаи Душанбе-Данғара 15 марти соли 2010 оғоз гардида 1 октябри соли 2013 аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор дода шуд. дарозаи нақби хатлон 4450 метр ва арзиши лоиҳавии он бо дар назардошти роҳҳои ба нақб пайвастшаванда беш аз 300 миллион сомониро ташкил медиҳад. бунёди нақби хатлон дар баробари хеле кӯтоҳ шудани фосилаи роҳ ва таъмини бехатари ҳаракати мусофирон инчунин ба сарфаи вақт ва сӯзишворӣ мусоидат намуда имконияти рафтуомади мунтазами воситаҳои нақлиётро дар тамоми фаслҳои сол фароҳам овард. дар натиҷаи татбиқи лоиҳаи таҷдиду навсозии роҳи мошингарди Душанбе-Ваҳдат-Данғара масофаи шоҳроҳи Душанбе-Ваҳдат-Кӯлоб нисбат ба роҳи Душанбе-Қурғонтепа-Кӯлоб дар умум қариб 100 километр кӯтоҳ гардид. бузургтарин аҳамияти сохтмони нақби хатлон пеш аз ҳама раҳоӣ ёфтани мусофирон аз азоби тай кардани ағбаи хавфноки душворгузари чормағзак дар фасли зимистон инчунин пешгирии садамаҳои нақлиёт ва талафоти ҷонӣ мебошад. дар баробари аҳамияти таърихӣ доштани нақби хатлон ҳамзамон он ба таҳкиму тавсияи робитаҳои байналмилалӣ ва муомилоти тиҷоратии кишварамон бо мамолики дигар такони ҷиддӣ бахшид. зеро осон гардидани ҳаракати нақлиёти боркашу мусофирбар пеш аз ҳама омили муҳими афзоиши воридоту содироти молу маҳсулот, рушди иқтисоди миллӣ ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум мебошад.